Салом дӯстони азиз, ҳама каса хуш омадем ба канали ман. Барои лайку подписатсам, барои комментҳои хубӣ ки менависен. Ҳаматонда раҳмат дӯстони азизам. Иҷада як намуд торти бисквит тайёр кардастам. Торти снежинкаам гуфта мешавад. Кӯҳ-пурра, чандта ном дорад. Барои бисквит мо 6 дуна тухмдар курай, 6 қошуқ шакар, 6 қошуқ орд. Барои кремш боша 1/2 литр сливки 33%, 200 грамм сахарная пудра. Барои болои торт воздушный шоколади сафед дар курай. Инам хел да косачаи миксер 6 дуна тухма шикаста андохтуму, баъд 6 қошуқ шакара рехта миксера гирон мекунем то баланд шудан шавад. Хамири бисквит намехел шавад то пенаи сафед шудан шавад, миксера намекушем. Баъд 6 қошуқ орда андохта лопата кати хуш рукада алараш мекунем. Мешавад ки даст кати ам кобен. Миксер кати не духтаро ки падёмуш мешина. 6 қошуқи пур андоза духтаро хеле камакак не ки баъд ордушки кам биёяд, торт хушрӯ баланд намешавад. Аввал я баланд мешавад, баъд падёмуш мешина. Анавай айрӯи ордуш кам буданай. Бисёриҳо савол метиҳанд ки чӣ ба торт мепазем ё ин ки пирог мепазем. Аввал баланд мешаваю, баъд бо ай духовка ки гирифтем паст меша ва ордуш кам мебиёяд, ай ҳамин сабаб. Инами хел листи духовкада пергаментная бумагая монда. Тестая мерезему, баъд да духовка да 160 градус мемонем то тайёр шуданша. Дари духовкая накушоем ки падём наметиҳад. Баъд ҳамин хел 20 минут ё ин ки 30 минут меистад, тайёр меша. Хабо ай шишаш нигоҳ карда истен. Ҳамин ки болош сурх шуда гирен. Бисквита ай духовка гирифтам, ягон 10 минут мондам истод, хунукак шуд. Баъд коғазша снимать карда корткати мебурем квадратик. Тарелкада гирифта як тараф мемонему, кремша тайёр мекунем. Ана иҷада боша креми торта тайёр мекунам ҳозир. Сливки петмол 33% гирифтам, 1/2 литр. Нимша истифода бурдагим, ҳозир иҷада 1/2 литр мондагия. Баъд 200 грамм сахарная пудра андохта то сахчавии крема миксера намекушем. Ҳами торти снежинкада именно ай сливки петмолу сахарная пудра крем тайёр мекунем. Бениҳоят креми бамаза мебиёяд духтаро. И тортда творожный сир илова намекунем кремушда. Ҳами тоқа сливкию сахарная пудра крем мекунем. Бо мешавад ки айтани сливки петмол, сливки шантипак астаи белария, шеф дукат, ай ҳаваям тайёр кунен мешаваю. Неким чени сливки петмол ба маза намекуна торта. Инам хел сливкию сахарная пудра да косачаи миксер ки андохтем. Аввал скорости паст шуда мемонем. Кам тарак хели алараш ки шуд, баъд баланд мекунем. То сахтшавии крема миксера намекушем. Миксери дастӣ дошта бошен, то сахт шуданша кофта беистен. Хеле як гарак ковен агар вай крем сахт намешавад. Инам хел кремон тайёр шуд. Ина бинен сахтака ки хушрӯ шудагиай ҳам маззашам ба маззаи ширинакай. Бисквитҳои буридагимона инам хел даруни кремда тар кардаю да тартовница мондан мегирем. Ба монанди кӯҳпора шава. Духтаро причаткия пушено ҳамун коржоя даст кати да крем тар кардаи мондан гирен. Вилка ё ин ки пинсеп кати мекунем вақта беҳад бисёр мегира. Баъд ҳами ҳар як масалан коре ки ман мекунам причаткия алиш када меистом. Ба як причатки ҳамаи коро ман намекунам. Ина ози ҳами тортпазида ман 4-5 бор причатки алиш кадагиам. Як пачка причатки 100 дона дора, 150 рубляй. Оқа қимат нест. Ким чанд қадар вақт да мераса.
баъд бисёри хоҳаракода ҳамин причаткии ман халал мерасонанд. Намедонам чӣ ба маъқул нестаишона напӯше апа мегӯям ба дастон кune. Охи ма да ҳамин хел маъқулай хоҳарҷоно. Хай фарқуш чӣ? Инам хел баъди тортоя ба монанди кӯҳбора монда шудан, крема зиёдӣ кардагишам хе гирифта ҳама ҷоя кошда ҳавор мекунем. Ҷое ки крем надора, хушрӯ карда ҳавор мекунем. Баъд инам хел якта воздушнаи сафеда гирифта айтёрка болои торта мегузаронем. Мешавад ки чӣ кокосовая стружка резем. Неким чайни воздушнаи шоколад ба мазза намекуна. Ман инами чанд сари сол шуд ҳамин торта ба анами тарз тайёр мекунам. бениҳоят торти бамазза мебиёяд. Духтаро шумонам тайёр кунед, маъқул мешавадтона. Зодрӯзи бачаҷоном буд, Муслимҷон 14 сола шуд, асалиёчаш. Худоҷон 100 сола шава бачам, ба тавфиқу ба имон шава, ҳоҷи бобо кунаша, худоҷон ба бахту барӯз шава бачаҷоном. Анаҷада боша барои кӯдакҳо обед тайёр кардастам. Ягар почачои мурға кати картошка бирён мекунам. Инам халда дег равғана рехтам. 1 кило почачои мурға тоза карда шуштумо андохта бирён мекунам озӣ. Да ягон кас мотиватсия мешавад, шумо мехезен тайёр мекунед. Апаҷонои хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, навора ки тамошо карден, лайк монен, ай хотиротон наброя, комментария нависен. Кадоме ки подписатсия кардаги нестед, подписатсия кунен. Аз ҳаматон миннатдор мешам. Дастгирӣ кунен ки канали маям тезтарак пеш рава. Инам хел ношкиёя бирён карда гирифтамо, баъд картошкая пуст карда реза карда андохтам. 1,5 кило картошка гирифтагиём. 2 тақсим карда бирён мекунам озӣ. Инам хел баъди бирён шудани картошка камтар равғана гирифтаму боло шуда картошкаи дигари бирён кардагия рехтам. Ношкиёя монда. Ягон ним пиёла оба мерезем, кришкаша мепӯшем, мемонем ҳамин хел. Ягон 20 минути дига меиста, тайёр мешава. Мулоимаки хушрӯ мешава. Инам хел хӯрокмон тайёр шуд. Болоша зелен майда карда рехтамо, помидори чери кати украшать кардам. Анаҷада боша ҳамроҳи Мақсудҷону Иброҳимҷон берун биромадем прогулка. Хонада зиқ шудаи бачаҷони ма. Берун хай борунае гашта намешава. Баъд наздикии хона монда доду питсая. Инам хеле ҷои бозӣ дора. Овардам бачаҷонма бозӣ кардестай. Ну бачаҳак кадом бачаи коригари ҳамиҷае. Иброҳимҷон бозӣ накарда иштагия. Духтаро бада комментария нависен кани бе VPN YouTube даромада метонен ё ки не. VPN-на полностью айбайн мебурдиан Россияда. Ба фикрам ки дига уже YouTube даромада намешава. Кӯдакҳо хела бозӣ кардан, хурсандӣ кардан, питса заказ кардам, шуна шиштан хӯрдан. Ягон 1 соат вақтомон ҳамиҷада рафтак. Баъд биромадем рафтем тарафи хона. Да ҳамиҷа навора ба охир мерасонам. Хайр дӯстони азизи ман, Аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мову шумо боша то навори оянда. Лайк, подписаться, комментария фаромӯш накунед.